Карантин буд, гӯшоди хеле маска монда ки. Ё, пеш карантин. Инҷа чанд солаи Зафар? Инҷа 33. Чанд мешавад? 3 Б. В. В, 3 В. В монанд. Б, Б, да. Не, инҷа ҳарфи Ф ро. Ин синфи се мехондам, рости гап. Дар мактаб. Ушо, чиста кожа нигоҳ кунед. Кожа не? Не, молодец. Машқ ҳам мекардем? Чӣ машқ мекардӣ? Гӯшти аҷимасо мекардам. Гӯштин машқ кардагӣ, 3 сол. Қашқар кардам аё. Зудум та. Э, мо як гӯштини нав гирифтем неки. Неки номаълум буд ки ки аза. Легендарный фотография ҳама сурат. Мана инҷа ин маё синфи се. Ин боғча, а? Музаффар медонӣ бачаам ки ин санъат мехонд актёрӣ. Ани бои мергана ҳоҷи Абдураҳим. Бои мергана би? Ани устод мон амаки мансури театри устод мансури. Хай ин доди. Ё хоҳарчо, на? Э, пушти бобои мергана ки? Пушти. Не, пушт пушт кучоқ карда, чо карда. И бобои мерган аҳму вақта ҷураи хирси да. Ин мара савол задам ки пушти бои мергана чия? Мегӯ ту ҷураи ми ҷураи. Ҳам хел довольный ки ӯ хирса. Хирсам. Чиро диди иҷа рафти зопарда? Мора диди, натарсиди. Хутуна диде? Ҳа? Хутуна диде? Зопарда. Ана. И рамзи айда Зафар дар болои асп. Зина бошед. Зафар ҷон ҳамиҷаш чӣ кашид? Мисли як суратон гирем. И аспам на аспам ха нисфиш аспа нисфиш хари. Боло кишед? Хар бо мегам ку мешнуса ку. Хар хара мешнуса. Инҷа хар нақшира шинохта. Иам ҳамуҷа аю? Тори асп буруди серона шинохтам. Ман ба асп Басанушко шави бу? Хеле летний буда, хеле Красавчик, красавчик, а? Красавчик. Ҳамда хушунам мекушам. Шумо боло да ина? Ани давраҳои И қайми кӯдакӣ нахкида да, ами кӯдакӣ чӣ хеле бача будӣ? Механдум. Механдум. Кӯдакӣ хандум номуда. Инҷа дар ҷои ку Зафар бихел нишон тах. Ана ана ҳами ҷавони зебо, красавчик. Пионер. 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 И ҳамсинфота? Ҳамсинфо Маҳмад, Музаффар бачам, Латиф, Ҳоким, Тухта, Ҳамза. И спортсмента и ҳамсинфо. Кадом серсум шудаги инҷо озем? Ҳа? Кадом серсум шудаги, бой шудаги инҷо? Серсум неку, хоб бот шудаги. Ягона худаш. Серсум нест ягон мутаассифона. Серсум ешан Уна он ушам ҳамсинфта? Ӯ ку? И? И маълима? Не, но бағали маълима будаги. Уш ҳамсинфта иша. Сардор синф. Сардор синф. И маълима қазоқ забони русӣ дарс медод. Рафтан мутаассифона ё ҳамаша. Лекин русиро нағз хондаги. Ани маълим Маҳмадали ҳоҷи Абдулбои мергана амакиши мешавад. О. И роҳбари курстон. Роҳбари синф. Роҳбари синф. Роҳбари синф. Хай дар қайди ҳаётам? Устод не, ман афзалам сухна. Эденёро падар гуфтанд. Резко калон шуди ку? О, иҷа. Скорость хотел дигем, да? Давида. Бара вақт тез надам мекунам. Ин модар мая, очаҷон мая, кампири модарам, очаман. Ин духтарчи додар мая. Хони очам дум, меҳмонӣ рафтагим. Ҳамин минбари баланд оча да ягон гапҳои зур бугӯ. Мега ки Зи модар меҳрубонтар нест дар қонуни инсонӣ. Ба модар меҳрубонӣ кун, агар марди мусулмонӣ. Модаро бузурганд. Қадум беҳиш зери қадуми модарое. Барои ҳамин модаро фармоншон ҷонам ҳамаш бузурганд. Баъди худои якаву ягона худои маҷозӣ падару модарае. Бале. Туман болои модар ҳастанд. Ик бача гапои серьёзно мезадай ку. Бача гирят мекунад. Гирят мегӯям, ман хандестам. Диди ҳамин ҳолатам ту механдонӣ. Ана аму қиссае ки Насриддин пурсид. И куҷои кай чӣ мехӯрӣ? И ба фикрам ҷазира нест. Ҷазира маълум. Пеши майкаша би Зафар нависага Зара. Коротко Зара, Зафар ози. Ҳамин филмаи Зара ари номи ҳамин мондагин. Ба основной манекеншон ҳамия. Либосои ҳам Зара да тади ҳами чел мекунам мебурора. Бо нагӯем ки мо магазини Зарара реклама дорем. И барнома ҳама реклама шид. Акна боғи ҳайвонотам нишон деба меги спонсор кунад. И саҳнаба Умедҷон коргардони ҳамин саҳна ва баъд ай пеш мепурсад, и чӣ гап шуд, и суруд мегӯяд синяк. Не, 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 ҳоли иста ки ба вайша нахӯрем, таърихи ҳамин саҳнаро да. Мо ҳар вақт ҳар вақте ки мебуромадем саҳна мебуромадем саҳна запис кунӣ, баъд шавома а интернету ино ҳар ҷо саҳна меомад. Ҳамун рӯз омадем, ман ҳамун шав як саҳна хондагӣ та интернет як саҳна хондум. Рафтем сабт, яки Зафар омад, ҳамин болои чашм анаку шаба худаш мега дар куҷо чӣ шидагӣ буд, кам таърихе чӣ буд. Омад ҳамун хел задагӣ ки ҳамун саҳнаи хондагӣ дар калом омад. Гуфтим о как раз як саҳнаи съёмка мекунем. Ба чӣ саҳнаи ҳамун нақл кун? Ҳаёт чӣ нақл кунем ё ки настаи чӣ нақл кунем? Не, творческиш. Творческиш, а? Ҷураш мепурсад, меги чӣ гап, меги сурвам бимпеки синяк меги чӣ гап шуд, э? Сози меги чӣ гап шуд, ки зад мега, мега ишка мега. Ба и чӣ сурур дар куҷо задӣ меги? Меги нами лари лали парон айку. Летаешь тарелка. Летаешь тарелка сава сава. Летаешь тарелка тити пичинаки. Во! Ака ами летающий тарелка ҳаста? Гуфта ами зани мара қарш кина айдури шикфа. Буфете любой чикишти парфтан мекунам. Летающий тарелка. Не пардозгар ки, ковёр ки. Ана ака ҳаётиш чи ай болои қоша чӣ шидаги чи чи ҳам? Боло чанд та вақт калазам ҳам будум. Во, ягон киса хала. Каза ки қоша даридим. Ду кала дам шикаста. Э, мо хато кардем, ба занди зидан мегуфтем я. Ду кала калаш боло занди. Инсон бошам ду кала дамуш шигизм. Ҷонш танг кард. Дар куҷош? Дамуш. Дар куҷои кадом саҳнаи? Саҳнаи ҷин. Саҳнаи ҷин. Як мардак адрасае ки пеш як курса мебурад. Хоб. Кит мекунад курсаи давраи қадиме ки ай тур ҷин. Мега гавза мега хуҷаин чӣ ҳоҷате дорӣ гавза ма тайёру мега. Мега мара хонам бабар. Яъне чӣ бор дорад дар. Мега ал биё бор тайёрдан кун бош мебарад дактори мардак мемонад мега. Ана ки рафтем мега куҷо? О гуфти хонам мерам. Ма гуфтам ки хонам дарро бурусам. Мӯъҷиза шава охи. Мӯъҷиза шава гуфта. Мӯъҷиза ки ман дарро хонам пайдо шавам. Гуфта итики бош гуфта биё DVD. Барои деде мегарде. Ягон бор ҳофизӣ кардагӣ, хе сурудои хе ҷиддӣ хондагӣ? Якта орусӣ хонам. Биё. Навозем. Ягон чӣ навозем? Минуса право майҷа мешавад. Девочка, стоп. Ҳамин мехонӣ чӣ? Аввал бигӯем ки чия ин? Тост, барои тост, тост. Барои тост, хоб, давай рафтем, барои тост. Тост. Мерем пост. Хоҳиш мекунем кӯдакҳоро пеши экранҳои худ гиред, зеро ки Зафар инҷа 18 плюс менависем. Бобаяку не повторят. Такрор накунед. Пеши ҳамин суруда хондан як чи дар ёдам расид. Баъд қатъи Абдуллои Шариф я саҳна дорем, мегӯяд чин бенасӣ, мегӯ болам зан нагирифтӣ ки бенасӣ, мегӯ не охи. Мегӯ охуну духтар қатъи чақчақ кардӣ. Ӯ чӣ хел шуд духтар охи маслиҳат кардем. Гуфтам охи ман духтарро гуфтам ки ту мана маъқулӣ. Ки фақат ҳамон табассум кард гапа гӯш накард хес рафт. Ӯ ба нагуфт ки тоғои миллионерай. Охи гуфтум. Баъд чи арӯсу чӣ? Не, ҳоли арӯси тоғои ман. Гап дар сари 1 миллион 2 миллион набуд. Ҳоли арӯс Гап дар сари миллион буда. Хуб, кани? Хуб. Ваша честь, мои родные, это тост. Пусть сияет ваша радость выше звезд. Дай Бог жить вам без печали и тревог. Пусть ведут на счастье тысячи дорог. Не стесняйтесь жить открыто и светло. И дарить соседям дружбу и тепло. Час тревожней руку помаши подай. И друзьям ошибки прошлое прощай. Не гневитесь, веселитесь каждый час. Мы живем на свете, это только раз. Удивляйтесь и влюбляйтесь без конца. И любовью озаряйте нам сердца. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. Подождите, пьем за любовь. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. Подождите, пьем за любовь. Сейчас годы уплывают, как вода. Жизнь прекрасна, но ужасно коротка. Мир и детей не скрывая чувств своих. Полюбите братьев меньших и больших. Пейте ласковую серпию вино. Солнце на синих небесах для всех одно. Со мною пойте песенку мою. Обнимаю и целую и люблю. Не гневитесь, веселитесь каждый час. Мы живем на свете, это только раз. Удивляйтесь и влюбляйтесь без конца. И любовью озаряйте нам сердца. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. А я вас пьем за любовь. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. А я вас пьем за любовь. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. По-явански пьем за любовь. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. По-таджикски пьем за любовь. По-явански пьем за любовь. По-явански пьем за любовь. Раҳмат. Офарин, офарин, офарин. Гап нест. Овозашон кушту булбул. Рақсошонро намегӯед? Ҳунарманд бояд. Не, хак ман ҳофизо бад нестам. Мисол ё мехонам булбулворӣ, мо мехонем зоғворӣ. Ҳеҷ фарқ. Чанд саволо равон кардагиам барои Зафарҷон. Спецсавол ай мухлисо. Спецсаволо. Салому алайкум, акай Зафар. Мо яке аз мухлисои шумо мехостем аз шумо як чиза пурсам. Ҳамин кинои Троя роли Архилес замонам бозӣ мекунед шумо ё не? Ҳамира илтимос хоҳишона ответи моро ҷавоб диҳед. Ахиллес син Валеров. Кинои Троя даги яке пешниҳод мешид, ки ба ҷои Ахиллес Ахиллеса ту бозӣ мекардӣ. Чӣ хеле бозӣ мекардӣ? Ҳайвон. Ахиллеси ҳайвон. Не ки мега фигура ами Ахиллес. Ахиллес. Не, ба ман вақт надорам дар боида. Мо дар ҷои дига боз туй дорум. Дар ҷои дига туй дорум. Съёмка ё дар рафтан. Боз мекунед, на яъне? Вақт надорам. Салом ба кулли мухлисон. Мо бо Зафар аз давраи донишҷӯӣ шинос ҳастем, дӯст ҳастем. Ва Зафар чунин савол дорам, ки ҳамин гап дуруст аст, яъне рост аст, ки чандин духтаро барои Зафар шуда худашонро куштаанд? Ҳамин ба ҳамин савол ҷавоби дуруст бояд диҳад. Вай гуфта, ки гуфта чанд духтар, чанд духтар ҳамин давраи зангирим да чанд духтар ари махшақри мекушт. Гуфтан чӣ хеле ки ту қошту нестӣ, ту ман будам ҳусн дори, он ҷамол дори, чанд духтар хиш мекуша, ҳафти тараби чӣ хел чанд духтар ари тихшиқри мекуша. Ҳамин давраи зангирим чанд духтар хишиқри убийство мекард. Ари ҳамин ту, ари ман чӣ хелак хони чанд таш хостгорӣ рафтем. Гуфтан агар моро ҳамин бачаро битем, мо хонум мекишем. Красавчика бинан, ҳар чарчи гуфтан мегиранд. Чӣ хеле рашк кардаем. Хаки духтаро бисёр вақт мада мечаспанд, ида аламаш мекардам давра. Чӣ мегуфтанд вақте духтаро часпидан мисол шиносанда? Чӣ мегуфтанд? Та бачаи хушрӯ мегуфтанд? Бачаи хушрӯ. Чӣ ба тиқи безебӣ? Ошиқ шудагӣ? Чанд бор? Ман ошиқам, ошиқи зиндагиам, ошиқи ҳунармон, ошиқи ягон духтар ошиқ шудагӣ та? О, чанд кас қишқир мекуштанд. Мекуштанд. Мекуштанд, гуфтанд агар моро ҳамин бача худо накунад, гуфтанд агар бачаро моро битӣ, мо худро мекушем. Саволи навбатӣ. Бинандагони барномаи Шинубин, ҳамин акаи Зафар да як савол дорам, ки акаи Зафар чӣ мехӯред, ки иқа фарбеҳен шумо? Ролтон. Якум дар ролтон, дуюм дар ролтон. Якум дар ролтон, дуюм дар авқоти дӯст медоштагӣ чия? Дар шира, авқоти дӯст медоштагӣ. Шир. Шир авқота дохил мешавад? Шир, биринҷ. Не, бовар кунем, шир нӯшокида дохил мешавад. Не, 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 не. Шир, шири гов. Ҳамин гов гуфтай, гуфтай, ҳамин ҳам шири мера мехӯред, не ки як мера очина мегӯяд гуфтай. Ягон авқот пухта метавонӣ? Чӣ? Шир. Шир. Ширинӣ. Тухбирён. Тухбирён метавонам. Каршика, каршика жарим мекунам. Бирён мекунам. Хоб, колбаса жарим мекунам. Колбасаро мебурум. Мебурум, жарим мекунам. Молои вана так мекунам. Бо чӣ метавонам? Каршика ҷуша. О. Бо ай ҳама кори қин ролтун. Анами ролтунда азоб мекашам, ки тайёр кардан. Қинаки. Саволи навбатӣ. Салом. Короче, савол ҳамин, ки акай Зафар, агар ба шумо дар филм нақши ҷиддӣ бикард, розӣ мешавед ё ай уҳдаш баромада метавонед? Фаҳмиди саволи бародарам? Гуфт ролои ҷиддӣ бозӣ кун, гуфт ака. Бозӣ карда метавонӣ, гуфт. Гуфт ки агар ягон роли ҷиддӣ тиянта розӣ мешен ё ба фикри худ аюдаш мебурӣ? Аслан ҳунарманд бояд ҳам комедия бозӣ кунад, ҳам трагедия бозӣ кунад, ҳам драма бозӣ кунад, ҳам лирика бозӣ кунад. Барои ман ягон нақш наметарсам. Ман ҳамоқа бошам, ҳамоқа хубтара. Ягон роли ҷиддӣ бозӣ кардаги? Ягон чӣ? Ҷин. Ба хотири ҳарфи ҷ дора. Чӣ бигӯм? Ай қиссаи дар давраи донишҷӯӣ ё давраҳои якум курсӣ буд, ё давраи дуюм курсӣ буд, қати Саъдӣ чира бозӣ мекардем. Набинӣ ки сахтӣ ба ғоят расӣ, кимчи кимчи аз Шайх Саъдӣ мерафтем да. Ҳамон давра вақт муаллимаи мо Сола Музаффаршоева ҳамин аслан порча порча аз ҳамин ҳикояҳову ҳикояи бузургои худмон аз Шайх Саъдиву аз Чехову ҳамин чизҳо. Аз Чехов, Чехов комедия аст, аслан нависандаи ҳаҷм аст. Не ки дар ҷодае ки мисол чизои тарбияи мо бозӣ мекардем, мардум хушту қабул мекарданд. Намедонам, бо исша намедонам. Вале ягон ина ягон филмда нақши ҷиддӣ ки дар оҷа ту бояд ашк резӣ, чия бозӣ кунӣ да? Ахиллес. Не, ака Ахиллес бо ҷанг мекунад. Беҷанг. Ҷанг мекунад, бо гира мекунад. Ҷанг намекунӣ ин дафъа, оне ки гира мекунӣ. Розӣ мешудӣ? Розӣ мешудӣ ягон нақши ҷиддӣ да даъват кунам? Ани меяне шаву рӯз. Розӣ мешӣ? Чи мо бачаҳои ҷиддӣ монанд? Как мы по-моему, люди уже сразу образ задавали. Маньяк, маньяк. Ана маньяка боз мекунӣ. Маньяк, дадаси коньяк. Мери шайнак. Тарзеси? Тарсдеси. Тарзеси, а? Та ай балон наметарзи. Ами взгляд, ясни камера, как ам взгляд. Коргардонам нигоҳ кунед. Тарсидан, коргардон тарсид. Коргар оператора тарсонди. Оператор ҷурои хидмат. Ҳамин кличкаи шумо чия? Ҳот. Ҳот? Кличкаи навтай. Муборак шава. Кунош, кунош дига буд ку. Дар кӯдакӣ тахаллус дошти мардак бури Зафар. Да ина мактабхонӣ да ҳама дора ки я тахаллус. Дар мактабхонӣ тахаллус дошти кличка. Ина ҳози бисёриё айрӯи саҳнаҳо номутақоқи туроша мегӯянд ноза ки дар мактабхонӣ чӣ кличка доштӣ? Дар мактабҳои кличкамон ҳам хеле як мегуфта ки як муаллим доштем, мегуфтанд ки ҳамхел кличка мемондагда, мегуфта ки ба як ҳамсиф мехӯрд, акай ту чӣ корай? Ман гуфта прокурор. Ана ту ракетёр шав. Ӯра мебуда, ӯ ҳам ҷангала буда. Хеле хулиган будагда. Ба мегуфт, амки ту чӣ корай? Ман актёр. Ту пактёр шав. Значит, пактёр, я? Вале ҳам вақт пактёр будам. Ба калон шуди актёр шуди. Хай, ина ягон гап дошта бошем, ман дига Зафарда гап надорам. Зафарда гап нест. Як суҳбати ҷолиб шид, як суҳбати шавқовар шид. Мо хурсанд ҳастем ки омадем, ҳурмат кардем. Тоҷи сар омадагитон дарди сар нашид. Хайрат нашид дарди сар. Раҳмат, кам-кам биём хе, тез-тез биём. Хабар бигир. Хабар бигир. Мухлисо тия бисёр мепурсанд. Чӣ гуфтани мухлисо дар ин? Мухлисои азиз, тамошобинои гиромиқадр. Қисми зиёди мухлисо бо муҳоҷироам бисёр менависанд. Бале, бале. Ман ҳамаи ҳамо тамошобиное ки ҳунари моро қадр мекунанд, тамошо мекунанд ба воситаи YouTube, канали ҷаҳонӣ, интернет тамошо мекунанд ва мо хурсанд мешавем. И барои шахсан барои як ман, барои ҳама ҳунармандое ки дар инҷо ҳастем, як давлати бузурге ки як тамошобин аз шумо розие, як баҳра мегирад. Мақсади ҳунарманд фақат як хандондан нест. Мақсади ҳунарманд тарбия кардани тамошобине. Офарин. Ман мегӯм, ин бача ҷиддӣ гап мезанад, шумо устод, устод. Хоб, гап нест, Зафарҷон. Барои тамошобин чӣ гуфтанӣ? Барои тамошобино гуфтанем ки чӣ қадар ҳунаре ки дорем барои шумо мо далеғ намедорем, барои шумо баромад мекунем. Худо хонотон пури гандум, файзу баракат, дар чеҳраҳотон фақат табассум бошад, ханда бошад. Хуб, Туё бисёр шидан гиранд. Худо, иншолло мешавад, бисёр мешавад. Туё шидан гиранд. Тез-тез занг гирем. Тез-тез зангиро занг гиранд, шукуно шу кунанд. Ҳамин тамоми форсизабонои рӯи дунё ҳамин барномаи шуморо қадр кунанд. Шахсан ман бори аввала дар барномаи шумо иштирок дорам. Беҳтарин барнома, Умедҷон. Доим ҳам хеле пешрафт бошед дар доираи умуман санъати Тоҷикистон пешрафта бошад. Умед, умед. Мо дар доираи ҷаҳонӣ бошад, ки моро тамоми дунё тамошо кунад. Хуб, мо миллати тоҷбарсарем, соҳиби илмем, соҳиби маърифатем. Қадар саргузаштҳои бузург дорем, таърихи бузург дорем. Хуб, фарҳанги бузург, фарҳанги бузург дорем, олимои бузург дорем, ки инсонои бузург дорем, инсонои бузург дорем. Беҳтарин, бо ҳамин орзуҳои неки Зафарҷон пешравии Тоҷикистонро ҳамамон мехоҳем. Тоҷикистон ба пеш. Бо шумо будем Сулаймон Сафаров, Насриддин Асадуллоев, Зафар Зарифӣ ва Умедҷони Султонзод. Ҳазор раҳмат. Шину бин. Бо мо бошед. Фикротонро нависед дар комментари, дар комментарияҳо. Кадом ҳунармандеро ки мехоҳед мо даъват кунем, ҳатман фикротонро нависед, мо ҳамон ҳунармандро ба инҷо даъват мекунем, ҳамроҳаш суҳбат мекунем. Саломату сарбаланду хонаобод бошед. Хай, хай, хай. Шину бин.